салому алайкум бардори азиз, ман аппа ва хоҳару падару модару ҳазор рамат барои дастгирӣ дуромада марвар як классикро бизанед, лайкро бизанед. 10 рӯз вақт дорен. Мардуми ютуб, мардуми инстаграм, мардуми любой ҷо 10 рӯз вақт дорен. Байни 10 рӯза касе ки билет мехара 10 та сраза мехара 3 дона падарка мерава. Шумо чикор мекунед бачаҳо? Шумо чека дар WhatsApp роӣ мекунед, номтонам менависен, Telegram канал обуна мешавед, скриншот карда дар WhatsApp роӣ мекунед. Ай 10 дона 3 дона просто падарка мераватона. Шербачаҳо билет хидш 8 сомонай, бо ай 10 дона 3 дона падарка меша, билет 5 сомонӣ меғалтатона, шумо да 6 сомонӣ меғалта. Ҳаракат кунед, тезтара билетҳоро бигирен. 10 рӯз вақт дорен. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да мардуми Тоҷикистон, мардуми Ӯзбекистон, мардуми Қазоқистон, мардуми Россия, мардуми ғариб, худо нигоҳбони ҳамат боша. Ҳазор раҳмат барои дастгирӣ ки ҳам хел мошинчаҳои воимае ки боима ҳастанд. Ман ҳай када гаштам, ай шоти шумо. Ин мошинчаи шумо ай оштон шава. Насибтона ҳамин мошинча боша. Иншоалло ки касе ки бурд мекунад хонашта бурда месупорем. Бо ҳаст 3 дона квартираи беремон, бо мегум тона квартираи беремон, барое ки ремон кати қимат меғалта, пули як квартираи ремон када кати пашти 2 та квартираи беремон мегирем. Сабак каҷон бахтон ремонча кадан мегирем. Ам я одам бурд кадан, 2 одам бурд кадан хуб нест. Ҳаракат мекунем, тезтар билетакора мегирем. Нархи билет 8 сомон, ай 10 дона 3 дона падарка, ай Россия 70 рубл, ай Ӯзбекистон 11000 ӯзбекӣ. Мехоҳем мошинчаҳо насибтон кунад. Худо медонад ки ай мошин бо як та дига аст, як та Nissan ҳастай, баъд Camry ҳастай, BMW ҳастай, боида Mitsubishi ҳастай, хуш бо чи ҳастай шербачаҳо, хона ҳастай, хай мошинои Ӯзбекистон ҳастай. Худо медонад касе ки Ӯзбекистон зад мошина Ӯзбекистон метемтона, мошин касе ки Тоҷикистон зад Тоҷикистон. Касе ки ин мошиное ки шоҳоҷоизара зад, ин Ӯзбекистон ин мошинаро дода намешавад. Ҳамира бурда дар Ӯзбекистон ё месупорем, ё фура пулша мегирад, барои ки Ӯзбекистонда хеле мошини қимат мондагӣ нестем. Фақат Ӯзбекистонда ҳам баробари электромобило, баробари Camryо, баробари Opelо мошино ҳастанд. Ани қимати мошин боша ё хона пулша мегирем фура хидша. Ҳазор раҳмат ҳаматона барои дастгирӣ. Лайкҳоро мезанем. Мардуми Тоҷикистон канали Беҳрӯз Тиҷира дастгирӣ мекунем. Ина мошинча ошно шава. Канали Беҳрӯз Тиҷира. Хака ай дастим чизе ки биёй ҳаморо кадастам шербачаҳо. 30 дона мошин мондастам дар бозӣ. Я донаga падарка барои лайк комментария. Ҳаракат мекунем. Я дона барои лайк комментария хак як та Nexia. Ҳама қадар зуру мераса кажоно. Дастгирӣ кунед. Хай насибтон насиб касе ки боша чанд қайд дастгирӣ кард, лайкҳоро бисёр мезанам, паддешка мекунам. Ҳар як илтимос мекунам, бо гапто мезанам. Ҳар як комментария менависен, ҳисоб кунед, скриншот карда гирифтан гирен. Ҳар як падилиса мекунед, мара упоминат мекунед. Ҳамаша шербачаҳо дар WhatsApp роӣ кардан, WhatsApp-тона сахна карда мондан гирен, ё ки дар Instagram упоминат карда мада омадан мегирад. Бисёри баъд упоминат кунед. Касе ки бисёри баъд упоминат мекунад, бисёри баъд дастгирӣ мекунад, кажоно ошон шава, қабул карда мегирен. Ҳазор раҳмат калон. Яъне амун рӯзи финал ай мошина барои айрӯи комментариё, айрӯи падилиса, айрӯи чи айрам чӣ мегӯянд, программа кати я чӣ кати, ҳамон кати хулоса қабул карда мегирен шумо. Барои ҳам ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. Насиби касе чизе ки боша, бо телефон падарка ҳастай барои лайк комментариё, бо пуло ҳастанд шербачаҳо. Хай ки насиби кадомта чизе ки боша. 1500 та приз мешава. Сюрпризу, телефону, баъд ягон та бо билет падарка ҳам хеле истусу опшия кажон 1500 билет, яъне 1500 приз. барои шумо ҳаракат мекунем, лайкҳоро мезанем. Худо нигоҳбони ҳамаи шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен. Қамчин мекунем шербачаҳо. Дастгира фаромӯш намекунем. Зинда бошед.